Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз. Рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад. Дар ин рӯзи ҷумъа дуо мекунем, ки Аллоҳи меҳрубон бар хонаҳоятон файзу баракат ато кунад, дуоҳои хубамонро қабул намояд, ба беморон шифои комил ато кунад, ғарибонро дар паноҳаш нигаҳ дорад, намозҳои хондаамонро ба даргоҳаш қабул кунад. Омин. дар рӯзи ҷумъа аҳволпурсии дӯстону хештаборон ва аёдати беморон ва ҳамчунин хондани сураи Кафро фаромӯш накунед. имрӯз рӯзи ҷумъа аст. ба хотири падарам як шеъре, ки аз кадом шоир аст мутаассифона намедонам, барои шумо қироат мекунам. сари гӯрат падар гулдаста бурдам, дусе гулро бо ҳам барбаста бурдам, намурдам аз ғаму ранҷу аламҳо, ман армони дили бишкаста бурдам. бигуфтам роз бо хоки мазорат, ба он хоки мазори сабзазорат, ба он хоки мазори сабзазорат, дар оғӯшам гирифтам санги гӯрат. гумон кардам, ки ҳастам дар канорат, туи он қиблаи тоат падарҷон, ба меҳрат кардам одат падарҷон, туро дидам ба хобам хӯраму шод, ба боғи пургули ҷаннат падарҷон. дӯстони азиз, ҳамакаса даст ба дуо мебардорем. он нафароне ки байни мо нестанд, он азизоне ки нестанд, онҳоро худованд раҳмат кунад ва ҷоякашон ҷаннати ҷовидон бод.